муовини сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон гулмаҳмадзода давлатшоҳ, вазири кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон салимзода амонулло файзулло, президенти академияи кишоварзии тоҷикистон асозода нуралӣ ва намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри турсунзода нахуст аз бригадаи рақами 1 хоҷагии деҳқонии тухмипарварии дӯстӣ дидан намуданд. ба муовини сарвазири мамлакат ва гурӯҳи корӣ маълумот доданд, ки хоҷагӣ дорои 275 гектар замини корам буда, аз ин ҳисоб хоҷагӣ дар 200 гектар кишти пунбанонаро ба роҳ мондааст, ки аз ҷумла 20 гектари онро навъҳои таҷрибавӣ дар бар мегирад. дар замини боқӣ монда сабзавот, ғалладона, шолӣ, хӯроки чорво ва ғайра кишт мегардад. кишоварзони шаҳри агросанъатии турсунзода дастури ҳидоятҳои президенти кишварро дар мавриди парвариши босифати майдони пахта ва зиёд кардани майдони парвариши он дастури фаъолият қарор дода, соли ҷорӣ майдони кишти пахтаро ба 2000 гектар расониданд. бо мақсади ба даст овардани ҳосили баланд имсол кишоварзони минтақа ба агротехникаи парвариши пахта аҳамияти махсус зоҳир намуда, айни ҳол ба ғизодиҳии ниёлҳо машғул мебошанд. дар ҳақиқат соҳаи пахтакорӣ ба рушди саноати сабук, содироти маҳсулот ва бо ҷойкор таъмин намудани аҳолӣ мусоидат менамояд. зимни шиносоӣ бо фаъолияти хоҷагидорони ҷамоати деҳоти сешанбе гурӯҳи корӣ бо рафти кишти такрорӣ аз ҷумла кишти шолӣ дар ҷамъияти савоми кушодаи ҳақиқат шинос гардиданд. хоҷагии мазкур кишти асосӣ ва такрории шолиро ба 40 гектар расонида, бо усули кӯчондани ниҳол парвариши шолиро вусъат медиҳанд. мақсади асосии кишоварзони шаҳри турсунзода ин нигоҳ доштан ва устувор намудани амнияти озуқавории кишвар аст, зеро имрӯз бояд аз заминҳое ки обиву лалмӣ вобаста карда шудааст самаранок истифода бурда истеҳсоли маҳсулотро афзун намоянд. раёсати кишоварзии шаҳри турсунзода маълумот медиҳад, ки нишондодҳои соҳаи кишоварзӣ аз ҷумла пахта, гандум, картошка, сабзиву пиёз ва дигар зироатҳо дар ҳамаи хоҷагиҳо баланду умедбахш гардидааст ва онҳо тавонистанд саривақт бозорҳои кишварро бо сабзавоти тару тоза таъмин намоянд. дар идома ба гурӯҳи корӣ аз рафти ғунучини хӯроки чорво ва ҷамъоварии ғалла дар ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди агросаноат маълумот манзур гардид. хоҷагии мазкур асосан ба парвариши чорвои калони шохдори зоти сименталӣ машғул буда, шумораи чорвои хоҷагӣ 910 сарро ташкил намуда, шабонарӯзӣ дар хоҷагӣ беш аз 9.5 тонна шир истеҳсол мегардад. дар ба даст овардани ҳосили баланди гандум риоя намудани кишгардон аҳамияти калон дорад. аз ҳамин хотир кишоварзон кӯшиш мекунанд барои ҳосили баланд ба даст овардан ба қоидаҳои агротехникӣ диққати махсус зоҳир намоянд. роҳбарияти хоҷагӣ қайд менамояд, ки бо мақсади таъмини тухми аз ҳисоби хоҷагӣ ҳар сол тухми хушсифат харидорӣ карда мешавад, ки ин метавонад ҳосилнокии зироатҳоро баланд бардошта аҳолиро бо маҳсулоти худӣ таъмин намоянд. чунки яке аз омилҳои асосии рӯёндани ҳосили баланди ғалладонагиҳо ин истифодаи тухми хушсифат мебошад. гурӯҳи корӣ ҳамчунин аз гармхона, боғҳо ва заминҳои полизии хоҷагиҳои хурду бузурги шаҳри турсунзода дидан намуда, бо онҳо суҳбат гузаронда ва маслиҳатҳои муфид доданд. зимни таҳлили парвариши сабзавоти барвақтӣ ба гурӯҳи корӣ маълумот манзур гардид, ки дар шаҳр беш аз 17 гектар гармхонаи доимӣ ва зиёда аз 350 гектар гармхонаҳои мавсимӣ фаъолият дошта, дар он помидор, бодиринг, булғориву боимҷон ва ғайра парвариш ёфта ба бозори истеъмолии мамлакат бароварда мешавад. гурӯҳи корӣ дар ин замина аз хоҷагии биби Марьям дидан намуда, бо усули парвариши сабзавоти барвақтӣ дар гармхонаҳои доимиву мавсимӣ шинос шуданд. дар тогзораҳои боғи Сомон ва Ватан гурӯҳи корӣ бо нашунамои ангур шинос шуда, аз ҷумла токпарварони хоҷагиҳои мазкур қайд намуданд, ки ангур дар давраи хуби нашунамо қарор дошта, соли ҷорӣ низ ҳосили дилхоҳ ба даст хоҳанд овард. дар рафти боздид аз вазъи соҳаи кишоварзӣ ҳамчунин гурӯҳи корӣ аз ҷараёни корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ дар соҳили дарёи Қаратоқ, ки аз ҳудуди ҷамоати деҳоти ба номи Ҷуръатраҳмонов мегузарад, шинос шуданд. дар ин мавзеъ хоҷагии деҳқонии Ватан дар ҳамкорӣ бо шӯъбаи ҳифзи муҳити зист, идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрӣ ва шӯъбаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи граждании шаҳр тақриби 3 километри соҳили дарё мустаҳкам гардонда шудааст. хулас деҳқонони ин ҷо аз ҳар як ваҷаб заминҳо самаранок истифода бурда, ният карданд, ки гандуму ҷав, пиёзро саривақт ва беталаф ҷамъоварӣ намуда, кишти такрориро ба роҳ мемонанд. гузориши Хуршед Ҳалимов, Соҳибнур Абдурасулов, Фирӯз Мирзоев аз шаҳри Турсунзода барои барномаи иттилоотии Навид.